Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Дар имрӯзона вурмон як бародармон хоҳиш кардан хонашона сиёмка кунем, да эълон монем. Марҳамат дӯстони азиз, и хона дар Садбарг қарор дорад. Пушти Садбарг ҳози аҳамун хона ма трезаша нишон медам ки дар куҷояй 102 метри квадратӣ мебошад. Чорхонага. Инаи гардероба. Чӣ мебеле ки дора, именно пад ҳамин хона тайёр кардагиан. Бародар ами соҳиби ами хонада срочно пул дар кор шудагиай, барои ами срочно фурӯхтесташа. На ремонташда гап нест. Бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. Ина дӯстони азиз, доми ватан. Инаи Садбарг мебошад. Ане роҳ қати ҳус мерай, дубайский домояй. Бино худаш 12 ошёнага мебошад. Ин хона дар 7-ум ошёна қарор дорад. ҳоҷатхонаш. ҳоҷатхона, фанна ва кухни тёпли пол дорам. Хона худаш отопление гузарондагиеву, оли оҳаноша батареяша начаспондагиан. И якум спални мебоша. Марҳамат. Дар видео мумкин камтар майда товаю, дар зиндагӣ уқа майда нестай мешавад. Ина ҳама ҳамин мебел пад заказ кардагиам. Дуюм спални. Натишной потолок дора. На марҳамат. Инаи ваннашай. Инаи хона залай, меҳмонхона яъне. соҳиби ҳамин хона и хонара нав харидагиан, нав ремонт кардагиан, ҳама чизошам навай. дохил мешем ба кухниш. чӣ гуфтем, хона дар 7-ум ошёна қарор дорад. Ай нархи ҳамин хона $80,000 мебошад. Дар рӯи экран сомонӣ ва рублишам ҳастай. И хона 102 метри квадратӣ, чорхонага. Ҳамин худи хона як коробкаша, яъне ки бе ремонта. соҳибаш тақрибан $65,000 харидагиаша. Ремонташ вообще як дунёи пул халтидагиай. Хулас ки ай 80 зиёд расход кардагиа ҳамин хонада. Просто ҳози айни ҳол сундаркораишон барои ами срочно мефурӯшанд хоная. Бино новостройка мебошад. ҷош беҳтаринай. рақамҳои соҳиби хона 919 98 83 88. марҳамат, занг занед. ай номи канали Дом Тиҷей гап занед, бо арзонам мекунанд.
подъездш. Мегзарим подъезда нишон медиҳем. ду талиф дора, яташ чипқатияй, яташ бечипай. Марҳамат подъезд. Детский площадка дора бо ду этаж парковка дора. Якуму дуюм подвал парковкаяй, якуму дуюм этаж боша магазинояй.